шаҳри Душанбе соҳиби наздик ба 70 троллейбуси беноқил ва 36 автобуси навъи Акия гардид. дар маросими тақдими онҳо раиси ҷумҳурии Тоҷикистон ширкат дошт ва мақомоти шаҳр бартариҳои нақлиёти навро ситоиш карданд. аз ин миқдор 16 адад ба корхонаи коммуналӣ воҳид давлатии автобус 2 тааллуқ доранд ки аз ҷиҳати ғунҷоиш аз ҷиҳати андоза ҳам нисбат ба автобусҳои пешин хурдтар буда барои истифодабарии мусофирон ва тезҳаракатиашон бисёр қулай мебошанд. троллейбусҳои беноқили муосир аз Беларус харида шуда автобусҳоро ширкати муштараки Тоҷикистону Туркия Акия Авесто Автоматив Индастри дар Душанбе тавлид кардааст. ҳадафи ворид кардани троллейбусҳои беноқил ва автобусҳои хурдҳаҷми навро масъулон ҷилавгирӣ аз танбашавӣ дар хиёбонҳои Душанбе хидматрасониҳои босифат ба мусофирон шарҳ доданд. дар 3 соли охир ба пойтахти азизамон зиёда аз 368 адад автобусҳои нави замонавӣ бо стандарти евро 5 ворид гардид ки имрӯзҳо дар хатсайр ба хизматрасонии шаҳрвандони муҳтарам қарор доранд. автобусу троллейбусҳои нав мисли дигар нақлиёти ҷамъиятии калонҳаҷм дар пойтахт аз тариқи низоми пардохти электронии Сити карт хидмат мерасонад. ин низомро дар хадамоти мусофиркашонии пойтахт ширкати Авеста Груп ки гуфта мешавад ба дӯстони раиси шаҳр тааллуқ дорад роҳандозӣ кардааст, аммо даромади асосӣ ба буҷаи шаҳр ворид мегардад. 25% он ситикар барои корҳои хизматрасонӣ ки айни ҳол рафта истодад ба он 25%аш ба خدی همون جمعیت دارای مسئله محدودی جمعیت اویستا گروه و 75% به خدی همون جمعیت ها کارخانه‌های کمونالی وارد کرده میشن. مسافران محترم، ایستگاه مؤسسه پلیگرافی، ایستگاه آینده، محله 7 کیلومتر. مسافران محترم، محبت را از همدیگر دریغ ندارید، زیرا محبت دوستی را قوی می‌گرداند. нақлиёти нави мусофирбар махсусан троллейбусҳои беноқил ки бори аввал дар кишварҳои осиёи марказӣ мавриди истифода қарор гирифтаанд бо дастгоҳу васоили электронии худкори муосир муҷаҳҳаз шудаанд. масалан дар тоистон кондитсионерош кор мекунанд, баъзан и бетока мерава, свет ки мур қувваи барқ мурд ё мерава то 20 километра мерава, ҳама чӣ дора, интернет, вайфай, ҳама чӣ дора. барои одамои маъюб ки озод сувор мешаванд дар нақлиёт ба тайми автоматика ҳар истгоҳра худаш гап задан мегӯяд чиз автоинформаториш истгоҳ ки кадом истгоҳаш шаҳрвандо хушон дигар намепурсанд, медонанд ки дар кадом истгоҳ мо фурӯем. бо вуруди троллейбусҳои нави беноқил як хатсайри нави шумораи 11 аз маҳаллаи 102 то боғи айнӣ таъсис дода хоҳад шуд. дар як соли ахир 13 хатсайри микроавтобусҳо дар пойтахт барҳам дода ва бар ивази онҳо хатсайрҳои автобусҳо таъсис шудааст. тибқи оморҳо феълан дар шаҳри Душанбе ҳудуди 300 000 нафар мусофирон аз нақлиёти ҷамъиятӣ истифода мекунанд ва бархи онҳо аз хидматрасонӣ чандон розӣ нестанд. аксари онҳо ба таксиҳои арзон бартарӣ медиҳанд ки ахиран шаҳрдорӣ ба коҳиши онҳо талош мекунад.